дуруд бинандагони азиз, барномаи дар саҳро аст манзури шумо ва имрӯз дар барнома мо барои шумо мурғ дар зери оташ мепазем. мо мурғро якчанд қабат бо фалга мепечонем, чунки обаш баромада нарезад ва мурғ бо оби худаш хуб бипазад.
баъд аз оне ки мо мурғро зери хок кардем, аз болояш боз оташ меафрӯзем ва ҳатман бояд оташи мо 1 соат бисӯзад. дӯстони азиз, ин дафъа дар барнома мо чолоб омода кардем. Чолоби тоҷикӣ. дӯстони азиз, мурғи мо омода шуд. саёҳат карданро фаромӯш накунед.